ассалому алайкум дӯстони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо як канале ки беҳтарин либосҳои мусулмонӣ фурӯхта мешавад. Ман бисёри куртаҳома анами канал заказ мекунам. Ҳатто да ман шахсан телефон мекунанд ҳамин подписчико ки шумо кадом канал заказ мекунед куртаҳотона ссилкашаро кунед. Ина марҳамат тамоми намуди куртаҳо ҳастай. Ҳозибо иншоаллоҳ рӯзи гузашта буд 3 куртаи дига бо бурӯкуш бигем заказ кардам, борои нав овардан аҷоибот куртаҳои фасон дора ва худаш зана ки беҳад хоксора. Ҳар вақте қатиш гап занам ҳамин хел бовар кунед ба муомилаи хубу хушрӯ гап мезана ва тез роӣ мекуна. Ҳамун рӯзе ки заказ кунӣ ҳамун рӯз роӣ мекуна. Анаи формаҳои турецкиян, анаи спортивниё, анами ман худам заказ кардаги будам гирифтам аллакай. Анаёша ҳоли нав оварда ёрам бигем таи чашм кардагиям. Ай ҳами тамоми намуди размеро ҳастай. Ами куртаҳои паплин бо бурукошон айнаи заказ карда будам гирифтам. Силкаи каналаш дар якум комментария закрепино карда мешавад. Ҳатман дуроен барои худтона ҳатман куртаҳои дилхоҳи худтона заказ кунед. Аҷоиб куртаҳо дора, пушаймон намешавен. Ай анами динама 3 та заказ кардам. умедвор ҳастам ки ин куртаҳо ба шумо низ маъқул меояд. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Имрӯза навор ма ай анами гаштничи укробаком сар кардам. Укробако ҳамаш гул кардиян, гаштничакурам қариби ба гула омадиян. бисёре аз шумо мепурсен ки ёра чӣ кор мекунӣ, заморозка ки қоқ ки 3 банчаи калон калон қоқ кардам, мондам рости гап. Иёша мардаки хона мега нарас нарасшон мега мон ҳами табестан мега гул кунан мега тухмиёшона ҷамъ карда мегирем. Барои ҳамиқа нарасидам дига. Аялавуш хай мехӯрем. Кадомитон дар наздикиёи мо бошем? Мо дар шаҳри Новосибирскем, қишлоқи Тагучин. Пурсен, ман номеро ма мемонам, дар кор боша омада бурдан гирен барои худтона, барои ки мегӯен ки хонатона бигӯен, ман мерам мегирам, мо мерем мегирем меге. Барои ҳамиқа номером да занг бизане. Марҳамат, гаштничи укроби бепул фаровонӣ шумо бихӯре, бо ман хурсанд мешавам ки якта подписчик ма омад бурд. Ина мехе дӯстони азиз, шукри худо ки мо созем. муҳаммад Мустафо, Фотима ҳама созанд. шумо бисёр мепурсен шумо чӣ хелен созен. алҳамдулиллоҳ ки моро мепурсен. шукри худованд ки мо ҳам созем. Картошкаҳом гул кардиян. Ина картошкаи сирхай гули сирх кадистай. Дар дирини гулан ҳамаш бигем. Гулаш сирхай то пеш нарай хеда видео вай нестай, маълум нестай. Агар гулаш ки сафед мебуд шояд ки маълум мебуд. Ҳей анамо ақибаш камтарак мондагия. Иншоалло имрӯз ба анҷомаш мерасонам. Амо ақибаш бигем лаҳзаҳои охираш да борон дига бас накард. ҳамихе монд дига. баъд иҷа помидоракҳои маам сирх шидиян. ина райҳонако хела калонаки хушрӯ шидиян мошаллоҳ. дута баргак шада ҳами косаи авқотат меандозӣ меги дига ҳичи дар кор нест. маззашам бушам аҷоибот. ман нағз мебинам. ана помидораком чӣ хел сирх шидиян. ира муҳаммад ина омада ёфтем ба дасташ чӣ қидай. очама бинам помидор сирх шидай. очама бинам помидор сирх шидай. иҷа дуташ сирх шидай. инешам сирх шидистай. мошаллоҳ. инаи парадам сирх шидистиян. инаиам сирх шидай. ҳоли ёшка бутан шамол шидиян. ёша ғалтидиян батвуҳо да замин ҳамо кундаҳа кушон. дига инами иси будав уси будав гӯспандо да хона алаф бударав кӯдакода будав хона будав беҳад монда мешам. рости гап беҳад шумо меген ту бефара намеши. рости гап беҳад монда мешам. бовар мекунед шо бино ҳами намози хуфтанак ма мехонам сар ма мемонам дига намемудонам ки ушав чӣ хел саҳар мешавад. ина мехе дӯстони азиз. анам помидораки субсирхака кандан дар курай.
Anamikaka megumbukanamash. Anamikaka mekanemaka. Bismillahirrahmanirrahim. Меҳнатаком бовар надоштам ки ман помидор мекунам сирх мешавад. Таомам бовар набуд. Ба инаҳа иҷа иё гашничом вай кадагиян ғура кадагиян тихмишидиян бупазан ҳоли қоқ шавам баъд мечинамшон баргои салат мам калони хушрушидиян инимша я марғакам мараканда будагани оли субоя аҷоибот мешид. ҳай намхе агароти ма хела навигариҳо гашничо шинондагӣ биромадиян. он гашничое ки дар охир шинондем ина гашничо биромадан. ё шалакай ба гул шидане ки мобайнош ҳоли майдаҳакан мобайниш дер биромад. ана коро иё халос тамошобино иёра яъни ма кардам овошо напир кардам ҷавошо нарехтам ҳамаи лагандо пурай ана ядам пас бо каҳшон медаравам тамом ки чанд рӯз шид иё ҳамта аристонан дига уқае ки ё ғам додани ман ёра кофтум дига ёра ҳуй намекунам то марда худаш наёя ба гардан нагирам ман дига ба гардан мегирам ҳуй куни ёра. ина овакошона пир кардам. камтар рафтам харид кардам айм приправам овардиян ҳадда ду пачка гирифтам барои ки на ҳама вақт меёвам ай магазинмон камтар хамир кардагиам ҳози пирашки мепазам ва айлаваш якта сир мекунам баъд инаира барои адиёлома иншоаллоҳ мешум барои адиёлома гирифтам бо и фирма нав биромадай. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر
حبيبي رفيقي النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه باليتامى دفا. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيه. اینا پیتزام تیار شد، بریدمش. عجیب ملویمک خوشرو آمده. تک شنبه هات خوشروک بخته. ایلوی پیراشکی. پامیدورکی مهنتی. همون یک دانک پامیدوری که کنده بودم آن آوای ریزا کردم دا بولش. دوستانی عزیز، این پیراشکیام تیار شدن. عجایب پیراشکی خوش رو آمدن. در همین خمیرش اوج آمدگی یک استکان بدوزی. خمیر اوج زورنای میشوه. بعد انا خیلی خوش رو میویه. نه بولش چه خروستیاش میبیویه، بامزه میبیویه، درنش مولوی مگ میویه. عجایب پیراشکی. خودم دوست میدارم پیراشکی خودم تعریف کنم. اینه. ای اسروشنیه به فکرم توریک توفتسته، چه خیلی توفتسته. به حد خوش رو آمدگیم. یک تهکش درونش شکسته نشون تیم تو نه. این چه خوش رو پختگیه. ما دا مولتیوار کمی پزم پیراشگیره. عجیب بود پیراشکی اکو. افتادی از بحری خوشی، زندگانی رفتی بمر شدی، بشی طبیب افتادی. ای دادر جون آبی غریبی شورای بازای غمی، زنده جدایی زورای نبود بر نوا، ساز دلی ما به تو بازای کی دوتا رو تاری مانو جورای، آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای، آبی چشمی غریب شورای دادرکم ره دورای، دلکم رنجورای. فصل خزان رس اومد از بحری چی. امروز قطعی فرزندکو چوجاچاکوی زرینک علافته رویدیم دادیم شونه خلاص کردیم. بابا جان میگه چوبک میوره ما میگه بگی فاطمه اونو شکری موخی رفته محمد مصطفی все.
Баса як дӯстони азиз, иҷа агар ба ёдтон боша, ҳамсоям оператсия кардагӣ буданд, дар жӯлкаш 200 дона сангча гирифтагӣ буданд. 1 моҳ дар больница хоб буд. Як бор дар больница рафта хабараш гирифта будам. Баъдан ҷавобаш додан, иҷа гуфт ба ғайри тарбиз ҳечи мумкин нест. Ман иҷа як тарбизи дига гирифтам, қати кӯдаком рафтам, айдараш додум. иҷа аллакай пода омад. Ба подарам камтар барои шуморо навор кардам. Уже все, наверное, люди не пускают. Фатима, иди сюда. Нельзя. Як дугонама тарбуз овардим, хабар гирифтим, банкаши ма бурдим додим, қажрат кардим, дер кард. Шом қазо меша, гуфтам мерам намозхоне. Рафта истем хона, Мустафа аллакай рафт, расид ба велик буд. Фатима да коляска. Дугонам харош дай. Қим бидае операция кадиянша. Рафта истем хона, қати бачам. беҳад ҳаво хунуки, якдам да аллакай хунук. Ҳама курка пӯшидагӣ дастои Фотима ях кард. дар як нисфи шав, тамошобинони азиз, соат 11 шав шиста, дилам ба қлажон кашид. халдин кафӣ кардам, дидамаш дилам кашид. қати помидор бо инҷонора бирён кунам, баъдан бо помидорро бирён мекунам. ина помидор шарки бирён кардистам. беҳад бамаза мешавам. хали я бор кадом ина када боша букунам. мада маҳсул шуд. дӯстони азиз, хӯроки шомгоҳӣ марам бигем тайёр шид. барои мара ишёи таом, барои касоне ки хурдесиям ба шумо низ ҳамчунин. раҳмат ки то охири навор бо мо будед. раҳмат ки наворҳои моро тамошо мекунед. дӯстони азиз, дар ҳамиҷа влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. то видеоҳои оянда, худованд нигаҳбонатон. умедвор ҳастам ки лайкҳои худро барои наворҳои мо дареғ намедонед. ҳатман лайкотонро монед.